ассалому алайкум хонандагони азиз. дарси навбати мо аз фани забони модарӣ бавои хонандагони синфи якум. тартиб диҳанда муаллими синфҳои ибтидоӣ муллоҷон файздинов. мавзӯи имрӯзаи мо иҷрои машқҳои 137 ва 141. машқи 137. муайян кунед ва гӯед ки калимаҳои поёнӣ номи чиро ифода мекунанд. себ, олу, зардолу, шафтолу, нок, аноб, хурмо. номи чӣ буд? бале хонандагони азиз, номи меваҳоро ифода мекунанд. аз рӯи расм номҳояшонро нависед. расми якум кадом ҳашарот буд? офарин хонандагони азиз. сӯзанак, камбуск, малах, бале оташ, ову ва гаҳвора ҷунбон. хонандагон, акнун гӯед ки кадоме аз онҳо беҷонанд? бале хонандагони азиз, оташ дар ин ҷо беҷон мебошад. сӯзанак, камбуск, малах, ову, гаҳвора ҷунбон инҳо ҳашарот мебошанд, яъне ҷондор. машқи 139. кадоме аз калимаҳои ифодакунандаи сарватҳои рӯизаминӣ ба саволҳои чӣ чиҳо ҷавоб мешаванд? пахта, ғалла, пилла, меваҳо, сабзавот. кадомашон ба саволи чӣ ва кадомашон бо саволи чиҳо ҷавоб мешаванд? офарин хонандагони азиз. чӣ? пахта, ғалла, пилла, сабзавот. чиҳо? меваҳо. машқи 140. аз рӯи расм номи предметҳои ҷонноку беҷонро дар алоҳидагӣ нависед. дар расм чӣ тасвир ёфтааст? хирс, шона, камбуск, дастпӯш. ҷоннокро алоҳида, беҷонро алоҳида нависед. офарин хонандагони азиз. предмети ҷондор хирс, камбуск. предмети беҷон бошад шона, дастпӯш. вазифаи хонагӣ. машқи 141. ба кадом савол ҷавоб шудани калимаҳои ифодакунандаи воситаҳои нақлиётро муайян кунед.